салом алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. хуш омадед ба канали ман дар ютуб. умедворам хуб ҳастед, сиҳат саломат ҳастед. ва баъдан ҳаминро гуфтаниям ки саволҳои бешуморе дар бораи пособия, ҳуҷҷатгузории пособия, дар бораи переселения, гражданства, нафақа ва ғайра нафақаи маъюбӣ саволҳо дода шуданд ва вақт ҷудо кардам имрӯз камтар гуфтам ба ҳамин саволҳои шумо мушаххас конкретна ҷавоб диҳам. шумо видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед ва ҷое ки нофаҳмо бошад хоҳиш мекунам занг назанед, дар поёни комментария дар ҳамин ютуб саволи худро нависед. Ва баъд хоҳиши дигари ман ҳамин аст ки доимо дар видеоҳоам ман таъкид мекунам, вақте ки шумо пеш аз савол додан аввал саҳифаи ҳамин ютуби ман дароед, дар поёни сурати ман калимаи видео аст, пахш кунед, зер кунед, нажат кунед. саҳифаи ман пурра мебарояд, видеоҳои манро пурра анахел мебинед. кадом видео ба шумо лозим аст, ҳамона гӯш мекунед, истифода мебаред. нафаре ки рақами телефони ватсапи ман аз дигарон мегиред, якбора ба ман занг назанед. ман имконияти ба зангҳои телефонӣ ҷавоб додан надорам, чунки бисёр вақт машғули кор ҳастам. вақте шумо занг мезанед, телефони ман овозаш паст шудагӣ, ҳамон вақте ки ман бояд зангҳои телефониро қабул накунам, овози телефонро паст мекунам. ҳазор касам занг занад, ман намефаҳмам, чунки паст карда дар як ҷо мемонам. фақат хоҳишу илтимос, рақами ватсапи манро доред. ман ҳеҷ чиз ба шумо гуфтанӣ нестам. ватсапро ки рақамашро доред, ё ки аз ҳамин видеоҳои ман гирифтаед ё аз дигарон гирифтаед, марҳамат саволҳои худро, проблемаи худро галасавой ба ман сообщени паёмак равон кунед. яъне вақте дар ватсап медароед, занг назанед, фақат галасавой равон кунед. шумо ки ҳастед, аз куҷо ҳастед, чӣ мехоҳед, чӣ проблема доред, чӣ савол доред, ҳамон галасавойда равон кунед. ба овози баланд, хушрӯ, конкретна нанависед, галасавой равон кунед. вақте ки ман галасавои шуморо гӯш кардам, агар имконияти ҷавоб додан бошад, ҷавоб медиҳам. имконият набошад, масалан ягон рӯз вақт пайдо карда ҷавоб медиҳам. ғайр ин гуфтаниям ки вақте ки шумо бинед ки ҷавоб ман хондам, галасавои шуморо гӯш кардам, ҷавоб надодам, ҳатман дар канали ютуби ман дароед. дар канали ютуби ман, дар ҳамин канал даромада, калимаи видеоро пахш карда, видеои манро як ба як амта хонда равед ки ба саволи худ ҷавоб меёбед ё не. агар ҷавоб наёфтед, баъд як галасавои дигар равон кунед ки ман ба саволи худ ҷавоб наёфтам аз канали шумо. чунки зиёди шумо савол метиҳед, саволҳо такрориянд. аммо саволҳои шумо да ман видео дорам дар ҳамин канали ютуб. шумо метавонед дар канал даромада ҳамин видеоро гӯш кунед ва истифода баред. интизор нашавед. ғайри ин нафароне ки саволҳо метиҳанд дар бораи ҷойи кор, мегӯянд ки шумо ягон ҷойи кор намедонед, ҷавонҳо, мардҳо, занҳо. узри зиёд, ман ягон ширкати хусусӣ надорам ва ба ягон ширкату компания масалан чихел гӯям робита надорам, шартнома надорам. фақат касе агар илтимос кунад ки масалан ҷойи корӣ барои занҳо, барои мардҳо ҳамина мисол фаҳмонед ё гӯед, ҳамна ман ба шумо мисол мефаҳмонам. ё ки дар интернет даромада, ё ки дар саҳифаҳои масалан фейсбук, одноклассик яки як эълони ҷойи корро бинам, ман дар канали ютубам эълон мекунам. хоҳ ҷойи кор дар тоҷикистон аст, хоҳ дар русия аст, хоҳ дар дигар ҷо аст, масалан эълон мекунам. шояд нафаре дар ҳамон ҷо зиндагӣ дораду кор надорад, ҳамонро дида соҳиби кор мешавад, як савоб ба ман мерасад. ана ҳамин қадар мақсад. дигар ман махсус ин хел миёнарави ягон ширкат, компания нестам ки касеро ба ҷойи кор масалан бурда масалан пешкаш кунам. ғайр ин гуфтаниям ки нафарони зиёд савол дар бораи пособия медиҳед. ман ҳазорҳо маротиба такрор кардам ки пеш аз савол додан видеоҳои манро гӯш кунед дар ҳамин саҳифаи ютубам. видеои манро гӯш кунед ки нафаҳмидед, баъд дар ватсап галасавой равон кунед. ҳаминро ба шумо фаҳмонданиям ки дар бораи пособия ман корманди социални фонд не, ман юрист ҳуқуқшинос, фақат ба саволи шумо кӯтоҳ мушаххас ҷавоб медиҳам. вақте ки шумо пособия ариза супориданед, ҳамаи ҳуҷҷатҳое ки дар даст доред, ҳуҷҷатҳои худро мегиред. зану шавҳар бояд справка доход, яъне даромад ҷойи кор дошта бошанд ё ки самозянст дошта бошанд. вақте ки бисёриҳо мегӯянд занаш дар тоҷикистон гражданин нест, дар он ҷо кор мекунад, шавҳар дар русия аст ё баръакс, шавҳар дар русия, шавҳар дар тоҷикистон аст, ӯзбекистон аст, ҷойи кор мекунаду шаҳрванди русия нест, аммо зан қатъи фарзандо дар федератсияи русия шаҳрванди русия ҳастанд ва дар социални фонд аз онҳо масалан талаб доранд ки шавҳараш аз ҳамон давлаташ справка доход, яъне ки даромад, маълумотнома равон кунад. бисёри инсонҳо ҳамин савола метиҳанд. ман ба шумо як чизро мегӯям. вақте шавҳари шумо ё зани шумо дар дигар давлат аст, дар он ҷо кор мекунад, справка доход, яъне маълумотномаи даромадаш дар куҷо кор мекунад, аз ҳамон ҷо бояд маълумотнома справка гирад. ҳамон маълумотнома справкаро
ба забони русӣ навиштатиям ва дар нотариуси ҳамун ҷои зист заверият кунанд. Заверият яъне тасдиқ кунанд. Ба забони тоҷикӣ тасдиқ мешавад. фаҳмидед? ҳаминро ман дар видеои пештарам гуфтам. бо 1000 маротиба дар WhatsApp вақти қимати манро гирифта галасавой равон мекунанд ё сообщение менависанд. вақте зан ё шавҳар дар дигар давлат кор мекунад, маълумотнома справка адахот маълумотномаи даромадаша гирад, ба забони русӣ навишта шавад ва ҳамонро нотариус бурда заверият кунад. дар нотариус заверият кунанд. шумо фикр накунед ки вай маълумотномае ки шумо дигар давлат мегиред ба русия равон мекунед, русия намесанҷад. русия хуб месанҷад. маълумотнома агар ғайриқонунӣ бошад, фалшивӣ бошад, инро бидонед ки ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. вақте ки шумо маълумотномаро ба забони русӣ метиҳед, ба воситаи нотариус заверият мекунед, агар кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Федератсияи Русия ҳамонро санҷанд, пурра санҷанд, ҳамон маълумотнома агар қалбакӣ бошад, зарар ҳам ба нафароне ки дар Федератсияи Русия зиндагонӣ доранд, кор доранд, яъне пособия гирифтаниан, зарар ҳам ба онҳо мерасад, ҳам зарар бар нафаре мерасад ки аз он ҷо маълумотномаи ғайриқонунӣ мегирад. инро бояд ман ба шумо фаҳмонам. ин кори ҷиддӣ аст. эҳтиёт бошед. ҳеҷ вақт дар ягон давлате ки дар кадом ҷое ки зиндагӣ мекунед, гапи дурӯғ назанед, фиреб накунед, ҳуҷҷати ғайриқонунӣ нагиред, ҳуҷҷати қалбакӣ нагиред. рӯзе мешавад дар асоси тафтишо ягон проблемаи ҷиддӣ ба шумо мешавад. барои як пособия шуда ба маблағи миллионҳо пособиятон мебарояд. фаҳмидед? инро бояд донед. ман ба шумо барои чӣ гуфта истодам ки пешгирӣ аз ҷиноятҳо, пешгирӣ аз проблемаҳо. дар ҳақиқат зан ё шавҳар агар дар Тоҷикистон ё Ӯзбекистон кор дорад, ҷои кор дорад, справка гирад ба забони русӣ ки кор мекунад, чанд моҳе кор дорад, ақаллан яксола гирад ки ҳамин қадар маош мегирад, як сол боз масалан, ва ҳамон маълумотнома справкаро бурда дар нотариус заверият карда равон кунад. ин қонунӣ аст. ва ин ҷо баъд бурда дар МФЦ ҳамроҳи ҳуҷҷатҳо ба воситаи госуслук ариза пешниҳод кунед социалний фонд. аз куҷое ки ҳамавақт шумо справка маълумотнома мегиред, аз кадом давлате, Қирғизистон, Қазоқистон, Ӯзбекистон, Тоҷикистон, ба забони русӣ навишта шаванд. шумо барои Русия равон мекунед онро. агар ба забони худи ҳамон давлат бошад, дар Русия онро бо перевод мекунанд, тарҷума мекунанд. бетарҷума қабул карда намешавад. баъзе регионҳо ҳатто печати анаму кабуте ки ба тоҷикӣ, ӯзбекӣ, қазоқӣ, қирғизӣ бошад, ҳамона мегӯянд ки тарҷума карда биёр. анаmu хел аст. барои ҳамин ман тарзи ҳуҷҷатгузорӣ фаҳмдам. кадом ҳуҷҷате ки аз дигар давлатҳо ба Русия меояд, ба забони русӣ гиред. то илоҷ аст. агар не, дар Русия ҳатман перевод тарҷума карда мешавад. ғайри ин дар нотариус заверият кардан лозим. тасдиқ кардан лозим. дар нотариус тасдиқ нашавад, он қабул карда намешавад. барои ҳамин боз як бори дигар такрор мекунам, инро доимо мегӯям, вақте пособия ҳуҷҷат супориданиед, социалний фонд наравед, талон нагиред, ҳамихел назди мутахассисон наравед. фақат саҳифаи госузлуки худатон қатӣ МФЦ рафта, дар ҳамон МФЦ ҳамаи ҳуҷҷатҳоро пешниҳод карда мутахассисро илтимос кунед. ба ҷои шумо тезтар ариза менависанд, ҳамон ҳуҷҷатҳои шуморо пешниҳод мекунанд ба социалний фонд ва ҷавоб дар саҳифаи госузлуки шумо меояд. ҳамон ҷавобро шумо мебинед, аниқ мефаҳмед, ё шуморо пособия медиҳанд ё ба кадом сабабе отказ карданд. ҳамон сабаби отказ кардан ҳамон або шумо нафаҳмед, пеши ягон юрист равед, ҳаққи хизмати юриста диҳед, ба шумо хонда мефаҳмонад. инро биёд бидонед ки ягон юрист бекор нест. ҳар як саҳифаи ҳуҷҷати шуморо шишта хондан гирад бе ҳичӣ. ҳамон адвокат ё юристе шумо муроҷиат мекунед, ҳамон дар асоси масалан шартномаи шумо ва ё масалан мефаҳмонед ки ин қадар ҳуҷҷати манро хонда фаҳмонда тиҳед. ин кор аст барои юрист. кори юрист аст ин. аз ҳамон рӯи кораш нон меёбад вай. дар ҳар як шаҳри шумо зиндагонӣ мекунед, пури юрист адвокат аст. дар интернет наёфтед ё ки вақт надошт вай юрист ё ки ҷавоб надод ба саволи шумо, марҳамат, дигар юрист адвокат пуррай. рафта муроҷиат кардан гиред. ҳамун чи ҳам кадом юристу адвокат раве ҳаққи хизматша мегирад ва кори шумо буд мекунад. ё ҳуҷҷати шуморо мехонад, ё ҳамон ҳуҷҷати шуморо маъноша мефаҳмонад, ё ба шумо ариза менависад, ё ба шумо маслиҳат медиҳад. кори юрист адвокат аст.
ғайри ин дар бораи нафақа бисёр савол мешавад. хоҳиш мекунам видеои пештараро бинед ва боз такроран мегӯям. нафарони шаҳрванди Русия ҳастед дар ҳамаи Федератсияи Русия. синну соли шумо ба нафақа расидааст. шумо ҳуҷҷат додед, ҳуҷҷати шумо отказ шуд. сабаби отказа бояд донед. нафароне ки дар дигар давлат то соли 1990 кор кардаед, стажи корӣ доред, трудовой книжка доред, дафтарчаи меҳнатӣ доред, собиқаи корӣ доред, ана ҳамуна ҳатман оварда дар ин ҷо дар Русия пешниҳод кунед. ҳамроҳи шаҳодатномаи таваллуди фарзандон. бигзор фарзандони шумо 20 сола, 30 сола, 40 сола бошанд. шаҳодатномаи таваллуди фарзандон чанд нафари зинда ҳастанд. оригинал шаҳодатномаи таваллуди фарзандон, паспорти российскии худатон, СНИЛС, анами ҳуҷҷатҳо қатъи МФЦ меравед, ба воситаи госуслуг саҳифаи худатон дар МФЦ ба шумо ариза менависанд, анамо ҳуҷҷатҳоро пурра равон мекунанд ба социални фонд. социални фонд ба шумо масалан ё отказ ё ки қабул мекунад. вақте шумо то соли 1990 стаж собиқаи корӣ доред, дар он вақт шӯравӣ буд, СССР буд, 15 республика як ҷо буд, ҳатман бояд ба шумо нафақа дода шавад, чунки шумо то соли 1990 собиқаи корӣ доред дар вақти СССР шӯравӣ. ин законе ки баъд отказ кардан аз баъзе давлатҳои Туркманистону Тоҷикистону дигар, ин закон дахл надорад ба нафароне ки то соли 1990 кор карда собиқаи корӣ доранд. инро бояд бидонед. фақат дар ин ҷо бисёртар ҳуҷҷат рол мебозад, ҳуҷҷатҳо бехато бошанд, перевод бошанд ба забони русӣ, кадомеш ки тоҷики, узбеки, қирғизӣ аст. яъне ки ҳамаи ҳуҷҷатҳои шумо пурра дар як ҷо бошанд. МФЦ рафта госуслуг қатӣ аризаи худро диҳед ва ҷавоби хатӣ гиред. нафароне ки имконияти гаштан надоред, нафақахӯрон, бо кадом сабабе ки имконият надоред, доверенностиед ба забони русӣ аз кадом давлате ки бошед, масалан дар Русия ҳастед ва ба дигар давлат рафтаед, ба хонаи пешинаи худтон рафтаед, доверенность ба хешу табор диҳед, ба ягон юрист адвокат диҳед. онҳо ба ҷои шумо ҳама идораҳо мераванд, масалан Сбербанк мераванд, реквизит мегиранд, масалан социални фонд ариза метиҳанд ба воситаи МФЦ. МФЦ ҳам агар доверенность надошта бошӣ, худи шахсият набоша, қабул намекунанд ку. худи шахсията дида, паспортша дида баъд қабул мекунанд. ҳамун доверенность ки бошад, аз рӯи доверенность ҳам қабул мекунанд. анамун доверенность ба ягон фарзандтонай, набиратонай, духтару бачатонай, хоҳару акау додартонай ё ки шиностонай доверенность метиҳед. доверенностда фақат чӣ нависта шавад? нависта шавад ки ба мақомотҳои дахлдор, масалан социални фонд, социални защита, Сбербанк, анамин идораҳо номошон нависта шавад. ҳар як идора бо ҳам доверенностда мехонад кани номи идораи ҳавай ҳаст ё нест. бо ин хелай дар Русия ҳар якташ номаш нависта шад дар доверенность ки дар ҳамин ҷоҳо ба ҷои ман ҳамин кори мана пеш барад гуфта. ҳар як идорае ки ба шумо дахл дорад, ҳатман номи идора нависта шавад. ба ҷои шумо бемалол масалан кори шуморо бурдан мегиранд. шарт нест пиронсолон, маъюбон дар ба дари идораҳо гаштан гиред. доверенность бемалол тиҳед, ба ҷои шумо кори шуморо мебаранд, ҷавоб ҳам мегиранд, ҷавоба ба шумо нишон метиҳанд. нафароне ки боз саволҳо дар бораи переселени программа додед, ман видеои пештараи ман бениҳоят зиёд аст дар бораи программа переселени. бинед мефаҳмед чӣ гуфтаам. хоҳиш мекунам саволҳо такрор нашаванд. нафароне ки дар бораи алимент, справкаи алимент ки дар баъзе регионҳо аз шумо талаб доранд ки зану шавҳар ҷудо шудаанд, аммо алимент намегиранд, бо кадом сабаб? справка алимент ҳамон нафаре мегирад ки ба воситаи суд алимент талаб кунад аз шавҳараш. суд ҳалнома мебурад, решение мебурад ки фалон мард ба фалон зан барои фарзандон иқадар масалан бояд ки алимент маблағ ҳар моҳ супорад. вақти ҳалномаи суд мебарояд, решение қарори суд мебарояд, вайро дар дасти исполнитель судо метиҳанд, суд исполнитело метиҳанд. суд исполнитело масалан в курсе ҳастанд ки шумо ҳамқадар алимент мегиред аз шавҳар, собиқ шавҳар. ана барои ҳавай анам суд исполнитель справка метиҳад ки шумо ҳамқадар алимент мегиред. ҳамуна баъд бурда барои пособия тоғрӣ кардан ҳамуна нишон метиҳад ки ман анақадар алимент мегирам, худам кор мекунам, анақадар маош мегирам, справка пешниҳод мекунед. кор накунед, самозанс пешниҳод мекунед. боз такрор мекунам, справка доход даромад аз зану шавҳар талаб карда мешавад.
ғайри ин бинед ки бо ҳозир аз дигар давлатҳо ҳам мегӯянд ки справка даход даромад биёред. зан ё шаваре ки дар дигар давлат зиндагонӣ дораду шаҳрванди русия нест, аз ҳамун ҷо баъзеҳо мегӯянд маълумотнома овардем ва талаб доранд. баъзе регионҳо мебинанд ки ҳамун шавараш шаҳрванд нест, гражданӣ нест дар ҳамаи русия талаб намекунанд. баъзе регионҳо ҷиддӣ талаб доранд. ба ҳар ҳол ҳама ҳуҷҷатҳоро тайёр карда баъд бурда дар МФЦ дар саҳифаи госуслугатон ариза пешниҳод кунед. ариза пешниҳод карда ҳама ҳуҷҷатҳои шумо бошанд. ҳамун агар отказ доданд дар отказ менависанд бо кадом сабаб отказ шуд. ҳаминро бояд донед. шарт нест идора ба идора гаштан. умуман шарт нест гаштан. ғайри ин зиёди донишҷӯ савол медиҳанд дар бораи гирифтани РВП вид для гражданства. ба студентҳо донишҷӯ гуфтаниям видео дорам дар бораи РВПО. ҳамҷа бинед видео ба РВПО. ин фақат дар бораи донишҷӯ аст. анам видеоро тамошо кунед мефаҳмед. пурра фаҳмондаам. ва ғайри ин нафароне ки бисёри инсонҳо мегӯянд ки мо аз Сбербанк карт таъмир гирифтагӣ нестем, дигар картҳоро пешниҳод кунем барои пособия нафақа мешавад. на, зиёд ҳозир ҷо фақат карта мир талаб мекунанд. дигар картаам дошта бошед, рафта бо карта мир гиред. вақте ки карта мира заявка метиҳед, ариза метиҳед, картаи шумо тайёр набошадам, реквизит банк талаб кунед, ба шумо метиҳанд. ҳамон вақти ариза метиҳед, ҳамон вақт реквизит банк метиҳанд ба шумо. реквизит банк барои нафақа гирифтан, пособия гирифтан лозим аст. реквизита гирифтед, чандта копия кунед, дар хона монед. ҳама вақт ки пурсидан метиҳед. картаи мир барои нафақа, пособия ва ғайра. нафарони маъюбе ки савол метиҳед барои нафақаи маъюбӣ. баъзеят мегӯяд ман вид на жительство доштам, баъзеят мегӯяд нав гражданӣ шудам. хо вид на жительство доред, хо гражданство доред, нафарони маъюб ҳастед, справкаи маъюбӣ аз Федератсияи Русия доред, ба воситаи саҳифаи госуслукатон МФЦ рафта ариза супоред социальный фонд. паспорт СНИЛС, справкаи инвалидност пешниҳод карда шавад. баъдан аризаи шуморо равон мекунанд, ба шумо нафақаи маъюбӣ медиҳанд. нафароне савол метиҳед ки чӣ хел масалан мо оилаи серфарзанд ҳастем ё маъюб ҳастем, ба куҷо муроҷиат кунем ки пули свет, барқ, пули газ, ҳамино ба оилаҳои серфарзанд ва маъюбон, яъне ки лугот доранд, имтиёз доранд, кам меситонад давлат. инро ба ҳамон ҷое ки масалан пули ҳамон свет, барқ, масалан коммуналка, ҳамонро месупоред ку ба ҳамон идора рафта муроҷиат кунед. масалан дар Москва, Московский област, Мособлиерс мегӯянд, ҳамҷа муроҷиат мекунанд. ҳамҷа муроҷиат кунед ки справка маълумотнома тиҳанд ба шумо. гӯед ки маълумотнома тие, ман оилаи серфарзанд, яъне многодетни семья ҳастам, ё инвалид ҳастам, ё нафақахӯр ҳастам, мехоҳам ки имтиёзҳои худро пешниҳод кунам, то ки ҳамин пули коммунал ва барқу дигари ман камтар шавад. мефаҳмонед, ба шумо справка маълумотнома медиҳанд. агар қарздор набошед, ҳамона гирифта мебаред МФЦ ва мегӯед ки барои ҳамин маблағи коммуналка, пули барқу газу свету кам кардан овардем. баъд онҳо мефаҳманд. онҳо ба ҷои шумо масалан ҳама ҳуҷҷатгузориро мекунанд. вақте ки гузашт ҳамон маблағе ки масалан аз шумо аввал мегиранд, масалан пули коммуналка, свету, газу дигара, шумо инвалид ҳастед ё нафақахӯр ҳастед ё многодетни семья ҳастед, ҳамона мегира, аввал давлат мегирад, пурра аз шумо пардохт мекунед, ба ҳамона обратно дар ҳамон картаи мир бо ҳамон маблағи масалан имтиёзе ки масалан ба шумо давлат додааст, масалан ба ҷои 1000 рубл споридан, 1000 рубл масалан споридан, мумкин давлат 600 рубли шуморо баргардонда медиҳад. ҳамона дар картаи миртон обратно меояд. фақат дар ҳамон ҷое ки шумо пули коммуналка месупоред, ҳатман ҳамҷа муроҷиат кунед, справка гиред. справка бурда МФЦда пешниҳод кунед. саволҳо бошад, марҳамат, дар поёни ҳамин видео дар комментариҳо нависед ва хоҳиш мекунам ки садҳо ҳазор, 50 ҳазор видеоҳоро тамошо мекунед, аммо шумораи лайк кам аст. як лайка пахш кардан барои шумо мушкил аст. бо аз мо талаб мекунед ки ба саволҳо тезтар ҷавоб диҳед. лайк шумо мемонед, барои ман муҳим нест, барои ман ягон фоида надорад.
фақат ба нафароне фоида дорад ки ба монанди шумо муҳтоҷи анам хел маслиҳат ҳастанд. барои ҳамин лайка ки пахш кардед зер кардед класса дар саҳифаи ютуб масалан видео пешниҳод мешавад, ҳамон нафарро дида истифода мебаранд, савоб ба шумо ҳам мерасад, ба ман ҳам мерасад. ин як садақаи ҷория мешавад. видеоро падилитса кунед, видеоро ба дигарон фиристонед, то ки дигарон низ дар ин ҷо зиндагонӣ мекунанд аз ин видео бохабар бошанд. ва нафароне ки мехоҳед ки мисол дигар нафарро ба ёрдам кунед, саҳифаи ҳамин ютуби манро равон кунед, чунки дар саҳифаи ютуби ман вай бисёр чизро мефаҳмад. вақте медарояд подписатсия мекунад, дохили канали ютуби ман ҳама видеоро бинад, бисёр чизро аз худ мекунад. вақте шумо рақами ватсапи манро медиҳед, вай занг мезанад, мумкин ман имконияти ба ӯ гап зада надорам, ё савол медиҳад, ба саволи ӯ ман дар каналам видео дорам, ҷавоб намедиҳам. баъд малол мешавам, баъд масалан меранҷам. барои ҳамин саҳифаи канали ютуби мана диҳед. нафаре ки агар мехоҳед ёрдам кунед, дар саҳифаи ютуби ман даромада подписатсия кунад, аъзо шавад ва ба ӯ фаҳмонед, дар поёни сурати ман калимаи видеоро пахш кунад, ҳамаи видеои манро мебинад. кадом видео ба ӯ лозим мебинад, гӯш мекунад. ҳам вай хурсанд, ҳам садақа мешавад, ҳам савоб мешавад. чунки ватсапро гиранд, галасаҳои равон кунанд, ман вақт шава гӯш мекунам. аммо савол такрорӣ бошад, ман ӯро намефаҳмонам. баъд вақте ки канал дарояд, аз канал мефаҳмад. дар амони Аллоҳ бошед. худоҳофиз.